қонуни нав таҳсил дар коллеҷҳоро 1 сол кам мекунад. ҳукумати тоҷикистон лоиҳаи қонуни нав дар бораи таҳсилоти миёнаи касбиро 29 май мақбул дониста ба баррасии маҷлиси намояндагон пешниҳод намуда буд, ки онро вакилони палатаи поёнии парлумон қабул карданд. лоиҳаи нави қонун аз 7 боб ва 32 модда иборат буда, ҳадафаш навсозӣ, дақиқсозӣ ва мутобиқгардонии меъёрҳои қонунгузорӣ ба талаботи замони муосир ва рушди босуръати бозори меҳнат зикр мешавад. ин лоиҳаи нави қонун аз соли 2015 амалкунандаро аз эътибор соқит менамояд. кӯтоҳ кардани муҳлати таҳсил яке аз муҳимтарин навовариҳост, ки дар қонуни амалкунанда ба ин шакл вуҷуд надошт. лоиҳаи нав муҳлати таҳсилро то 1 сол кам кардааст. барои шахсоне ки таҳсилоти асосии синфи 9 доранд, муҳлати таҳсил дар коллеҷҳо аз то 4 сол ба то 3 сол кам карда мешавад. барои шахсоне ки таҳсилоти миёнаи умумӣ синфи 11 доранд, муҳлати таҳсил аз то 3 сол то ба 2 сол кам карда мешавад. парди фен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. парди фен аз ширкати вегафарм. парди фен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.